Рамазон буд, Раим Агари дар боғча ду нафар мураббияҳою бачаҳо нестанд, бачаҳо набуданд, ҳаққонӣ бачаҳо набуданд. Вақте ки ҳамон як занак баромад, ман пурсидам, ки кани бачаҳо дар куҷо? Дар ҷавоб доданд, ки ҳушёр ба тӯй бабурданд. Сони ман гуфтам: «Муаллим, гапи тоғри нашид, дия бохона кардан дия ё?» Гуфта, сони бозам рафтам, пурсидем, ки моҳи Рамазон анда тӯй мешавад ми? Ин гапа нотоғри гуфта, унҷа камакак ҷанг кардем ва зана ки берун барои нодари ҳамин хел ҳиссиёта дода шуда мегӯем, ки олимҷон, шумо расо пушиқаид, дия моҳи Рамазон анда тӯй нашаша акҷо донистед? Бениҳоят сода зур буданд. Якан ако баъдино ҳар се мо барои мақола навистан ба беморхонаи марказӣ рафтем, шӯъбаи таваллудхонава. Ҳамун доя баромадан, мо пурсидем ва нависиян, хел хат нависиян: имрӯз дар таваллудхона чанд нафар таваллуд шуд? Ва ҳо гуфтанд, ки ҳафт нафар. Аз ҳамин ҳафт нафар якташ писарак. Кун нодири тараф савол карданд, ки номи писаракаш чӣ буд? Доя гурехта бурад, як рӯза охир чӣ ном мемонад? Хайр, ман аз номи Садои Сух, аз номи эҷодкорони Сух, ҳамин маҳфила ташкил кардаги ва номи Расулбек ва шӯъбаи тарбияи халқи Амирҷон ва тамоми ҳамин хонандагони бузург ба сари таъзим. Шумо, директори азиз, ва ҳамин хел иқдома дар мактаб ҷорӣ кардатона талаб мекунам. Ҳаматон раҳмат мекунам. Устодони муҳтарам ва хонандагони азиз, албатта, Нодирӣ ҳамчун педагог ном баровард. Мана дар соҳаи эҷодкорӣ ва ҳаёти шахсишон ҳарду устодо гуфта гузаштам. Ман дар бораи фаъолияти педагогишон сухан меронам ва шахсияти ман дар мактаби рақами 13, 14 меҳнат карда, соли гашта мемондам. Гашта омада тақдир карди, ман мактаби рақами 5 директор шудам. Директор шудам, ҳамон кабинет ба даромада, раҳмат кард Урунбоев, калитя супорида, ҳуҷҷатия қабул кардам. Басти дуюм буд, ки зидо синфи ҳамсоямда овози баланд. Муаллим агар ҳама хел даст кушад, чӣ хел мешошад? Як соат тамом шуд, дуюм соатам шуд, ки даромадам синфа. Даромад, ассалому алайкум гуфта даромада, хонанда кардам, дидам, ки хонандаҳои мухтара 36 нафар. Ҳамон синфана Ҳасану Сем ҳаст. Гап назада, сони бачаҳо давоматша гуфта бурмон. Сони нодирия даъват кардам хонаи кору, ҳардум суҳбат кардам. Пас аз суҳбат манам устодим овози баланд кардем ва касе бачаҳо рашт. Ин бачаҳо ҳамаш хушахлоқ. Ман ҳамин хел муносибат кардам, ҳамаи тарбия мекунам. Ҳам шахсияти хонандао намерасад. Баланд гап задан, фақат мегуфтанд, ки ҳама бачаҳо мегуфтанд, ки хушахлоқ буд. Сониян Ҳасан Ҳусен ниҳоят вай буданд, фарқ карда наметонистам. Берун ба бурунам танаффусина бисар кардем, Ҳасан хон, Ҳусейн даъват мекардам. Ҳар душман эзоҳ медоданд, ки дар берун ҳамхел ҳараката аз рӯи он қоидаи талабига аст, ҳамхел ҳаракат кунад. Он устод ниҳоят ҳамон пагорӯзи аз хонаи худо баромада рафтагӣ, ман ҳазрат ҳаракати фардо мага шайх мо оташан гуфтанд, ки Нодири бандагӣ кардам. Ман чунки худам бовар мекардам, мана Нодири ҳам устоз, ҳам бо хеш мешавам. Ҷошон ҷаннат шаванд, имонашон ба коршон ҳамроҳ кунанд. Мана хеши табору, мана фарзандашон ҳозир даст задаги ҷумъаи ҷамол ҳама оҳа гирифта тайёр кардааст. Агар ҳамон нашр шавад, албатта, мо сухо бо забони тоҷикӣ мешавад. Ҳамона гирифта китобхонаи мактаба бурда, мана аксия бурафтку, китобхонаи мактаба як 10 таги ҳомӣ ёфта, имрӯз ҳамна ман эстафеташа мекондагӣ бачаҳо, ман шахсан худам 50 донаша мегирам. Ҳамин хел карда китобхонаҳои мактаба ҷо бикунам. Дигараш ҳамин, ки Нодирӣ ягон каса дилаша озор додагӣ не. Давра суҳбатандам, кадом сухана кунам, ван бовар мекардаги. Пас рафта фарду омада мегуфтагӣ дар хотири пластика, мана ако бардум ката чизо бисёр накардаги. Ҳамон хотира ино пластик мана менавардум ва ҳамин қадар одами вайдия, соддадил, нармдил, ягон касба дилаша нарамдидаги. Ҷошон ҷаннат шавад, имонашон ба хошон ҳамроҳ кунад. Ҳамин шогирдо мо аз паси ҳама одам гуфта, сухана ҳамихел шоир баромада гуфта, ҳамин шеърашона, ашъорашо хондао хондан. Аз номи шӯъбаи таълим хонандаҳои шумо, ҷамоаи педагог омадам.